ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дӯстон дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Чемпиони UFC дар вазни ним вазнин Ян Блахович гуфт ки яке аз нокаутёрҳои вазни ним вазнин Магомед Анкалаев метавонад ки рақиби ояндаи ӯ шавад. Биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. дар вазни мо ҷангуарони хуб бисёранд ва ҳамаи онҳо маро задан мехоҳанд. Ин чиз хуб аст. Магомед Анкалаев яке аз онҳост ва ӯ дар як турнир бо ма баромад мекунад. ӯ низ ҷангуари хуб аст. Барои ҳамин ман дар ҳаяҷонам. чӣ хеле ки ман қайд кардам, ҳамаи онҳо ба ман илҳом мебахшанд ки ман ба зал рафта сахт тамрин кунам. аз сабабе ки онҳо рақибони сахтанд, ман бояд доимо дар формаи хуб бошам. онҳо ҳамаашон гуногунанд, стилҳои гуногун доранд, гуногун ҳаракат мекунанд ва қаду қомати гуногун доранд. аз ҳамин сабаб айни замон вазни мо хеле хуб менамояд, гуфтааст Блахович. хотиррасон мекунем ки ҳам Ян Блахович ва ҳам Магомед Анкалаев рӯзи 3 октябр дар турнири UFC 267 баромад мекунанд. Блахович камарбанди худро дар муҳориба зидди Гловер Тейшейра ҳимоя мекунад. Анкалаев бошад дар қафас бо Волкан Оздемир вомехӯрад. ва дӯстон, агар ки Блахович ва Анкалаев дар муҳорибаҳои худ ғалаба ба даст биёранд, пас эҳтимоли калон аст ки UFC муҳорибаи онҳоро ташкил мекунад. шаби гузашта топови ҷангуари UFC аз Афғонистон Насрат Ҳақпараст аз вафоти модараш хабар дод ва ҳамзамон гуфт ки аз муҳориба зидди Дэн Хукер даст намекашад. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. модари ман аз ҳама дӯсти беҳтарини ман дар ин ҳаёт буд. ҳамаи дӯстон ва шиносони ман медонистанд ки ҳадафи зиндагии ман ин хидмати худованд ва падару модарамро кардан буд. ҳама коре ки ман мекардам барои он буд ки ту аз ман фахр кунӣ ва хушҳол бошӣ. 2 соли охир барои мо вазнинтарин сол буданд ва дар ҳар як намози худ ман бо ашк аз худованд талаб мекардам ки ба ту саломатӣ диҳад. то рӯзҳои охирони худ ту ба ман мегуфтӣ ба худованд итоат кун. нигоҳ накарда ба ин беморӣ ту ягон маротиба намози худро нагузоштӣ ва ҳатто ҳаҷро зиёрат кардӣ. умедворам ки ту аз ман розии, бриллианти ман, навиштааст Насрат. мо низ ба Насрат ҳамдардии худро баён мекунем ва дар ҳаққи худораҳматии модари ӯ дуо мекунем. ҳамчунин дӯстон, Насрат Ҳақпараст гуфт ки нигоҳ накарда бо ин воқеаи рухдода ӯ муҳорибаи худро зидди Дэн Хукер ки рӯзи 25 сентябр дар турнири UFC 266 таъин шудааст мегзаронад ва мо ба Насрат дар ин муҳориба танҳо ғалаба хоҳонем. чанд рӯз пеш Ҳабиб Нурмагомедов дар пресс-конференсияи худ дар Москва гуфт ки чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Жозе Альдо дар муҳориба зидди ҷангуарони топ шикаст мехӯрад ва ӯ дуюмбора ба қуллаи баландӣ баромада наметавонад ва ғалаба дар муҳориба зидди чунин ҷангуарон ба монанди Педро Мунес на он қадар муҳим аст. ин суханҳои Нурмагомедов ба Жозе Альдо писанд наомаданд ва ӯ ба Ҳабиб чунин ҷавоб дод. суханҳое ки Ҳабиб гуфт ба назари ман аз рӯи эҳтиром набуд. ман намедонам ки барои чӣ ӯ ғалабаи маро дар муҳориба зидди Педро Мунес пас мезанад. Ҳабиб мегӯяд ки вақти ман гузаштааст. мегӯяд ки ман имконияти чемпион шудан надорам. ӯ мағлубияти маро дар муҳориба зидди Пётр Ян ба ёд овард. аммо ман гуфтанем ки нобарориҳо низ як ҳиссаи ин варзиш аст. Ҳабиб дер ё зуд шикаст мехӯрд, агар ки дарҳол баъди чемпион шуданаш намегирехт. мо бо Ҳабиб ягон вақт проблема надоштем. ман ҳатто гуфта будам ки барои иваз кардани Тони Фергюсон тайёрам, аммо Ҳабиб розӣ нашуд. ӯ фаҳмида истодааст ки ба анҷом расондани карьераш иштибоҳ буд ва акнун мехоҳад ки дастоварҳои дигаронро пас занад. ман баъди 10 ё 20 сол аз ягон кори кардаи худ пушаймон намешавам, чунки ман ҳозир ҳамин замон баромад карда истодам. Ҳабиб боша аз худ мепурсад, агар ки ман баромад карданро идома медодам, ман беҳтарин ҷангуар дар ҳама замон шуда метонистам ё не? ин чиз ӯро дар дарун мехӯрад, гуфтааст Альдо. дӯстон, ба фикри худи шумо Жозе Альдо имконияти боз чемпион шудан дорад ё не? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.